ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навод чӣ мошин рӯй кардем, мо чӣ мошин рӯй қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. хоб, Opel Astra F аст ки дар кузови карабан дӯстони азиз, Nissan Altima аст ки бо нархи 20000 сом аст, нархи арзон катим аст. Opel Astra J аз тарафи Россия аст ва мошини алишам аст аз тарафи Россия. Гурзавои газел аст дӯстони азиз, ҳастай скутери фурӯшӣ астай. ҳастай Opel Sedan бо нархи арзон аст, Toyota Camry 2 сифати сафед бо нархи арзон астай. Daewoo Matiz аст бо нархи арзон, Toyota Corolla 1 аст сифати сафед арзон ва астай Daewoo Nexi бо нархи арзон астай ва Opel Vectra ва дигар навъи маркаҳои мошин астай ки нархҳои арзон катим мо ҳисоби бошон қабул кардем. Обшим навори хуб аст, метавонед ки то охираш тамошо кунед, ягон мошина инҷа меёбем. ва курси имза бошад 114 сом дӯстони азиз, мо бошад навори имзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, марамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ астай ба адрон ки Opel Astra J астай ки дар кузови Хичебек дар территорияи Россия дар шаҳраки Истра. Соли бароишаш 2000 сол астай ки сӯзишфурӯш 1.8 ЭКТГ коробкаш механика, ҳолати мошин ба адрон беҳтарин аст. Мошин мегар 80% аз балонаш дӯстони азиз, боз 4 балони зимнӣ навам дорад ва яшам падарка аст. Чашкаош мегар варид надорад, кондитсионер дӯстони азиз дорад. хоб, дӯстони азиз, мошин ду тамеличовка кор дорад, мақсад ки ручникаш мегар тросаш мақсад вайрона, тросша нав гирифтага аст, фақат мечаспонӣ, баъд якта крили поёнгиша мақсад кор дорад. хоб, крилиш дӯстони азиз, мақсад крилиша хай дар навор дисем камтара хели занг задагӣ хай кор дорад ва гулуштил камтара мегар чикофай ягон овоз дорад мегар вайша мақсад ки варид мекунем, ягон мушир мекунем. Мошин мегар автозапуск дорад, ба кнопка мегар заводӣ мешавад дӯстони азиз. хоб, хай кори крилиша гуфтем, мошин ай учёт мегар бироварда метиҳем, дар айно мехчунай, яъне ки поли худ бироварда мегар метиҳам. Ягон штраф, ягон чи мақсад ки надорад дӯстони азиз. Мошин беҳтарин ҳолатда хеле ки даст як одамда гаштесае. қарор дорад дар Московский област, шаҳраки Истрада, яъне ки город Истрада. нархи мошина мегар бо рубл 320 000 рубл мегар, бо арзон мегар мешавад, ё ки ба ягон мошино ки дар Тоҷикистон бошад мегар алиш мекунем, болоишам сума метавонад мегар дар хоша, агар ки мошини соз бошад. яъне ки мошини Тоҷикистон алиш мешавад, я рақамои Россия, рақамои WhatsApp шо марамат занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астай ба адрон ки дар кузови каравай намхали светои савз. соли бароишаш 1997 астай ки сӯзишфурӯш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегар дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балон мегар 50% дӯстони азиз, ABS мегар дорад, 10-15 рӯз дигар мегар ҳуҷҷатош мондагӣ аст дӯстони азиз. нарӯшка камтар намхали краска кор дорад ки лақиш сӯхтагӣ немқа кор. хоин мекунед, на хоин намхи гашт мегардонеша. камтар ҳам краска лақиш сӯхтагӣ дар наворам маълумай обшин краска мегар. дӯстони азиз, мошин хеле ки даст як одам мегар гаштеса, нархи мошина мегар 31000 мегирем, бо муомилаи хуб мегар мекунем камтар дигар ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Дустида. 31000 сом аст, боз мегар муомила мекунем, мошинча мегар дигар маш сӯзае. хоб, якумаш рақамои мегафон дастия ахираш 3141 кор мекунад. дуюмаш рақамои Россия ахираш 0701 инаш дар WhatsApp дорад. оидаи мошин шумо ягон маълумот хӯред, ягон саволи зиёдӣ бошад, дар ҳамин рақамҳо шумо занг занед, ба шумо маша фаҳмода метавонам ва арзонам мекунам. хоб, ногуфта намона ки шумо дамагар намхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама дар рақамҳои болобуда на 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад, чизи фурӯшӣ бошад, рӯй кунед, реклама мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Nissan Altima астай ба адрон ки соли бароишаш 2002 сол аст, сӯзишфурӯш газ бензинаи мотораш ди вагонае, не ки ҳамин заводӣ нашдесае. мотори пешангинаш мегар 2.5 вайшам мегар дар хона мегар вайшам мете ҳозирашам мотори вагон задагӣ ҳастанд, ҳамон кадоми устои задаи ки мисол ки заводӣ кардан натонистаи моторша. мошин мегар дар хона хубе, чун дар мақсад ки дар Москва дӯстони азиз кадом то ки мехарем инқадар кор дорад мошина, яъне ки заводӣ кардан накунад, мотораш вагон часпондагӣ, мотори мақсад кӯфонагишам ҳастае. хоб, баъд дӯстони азиз, нархша мегар 23000 гуфтеся, худчун мегар 37000 сом мегар гирифта будем.
хайнам хали коршид мегӯяд нархша ози як баробар зиёд арзон мондиянд. Нархша мегӯяд 23000 мегӯям, нархи ахирша бо хатон қатиш гап мезанем. Хичон 37000 гирифта будам бо темболи ки мотори вагон мегӯяд 89000 сом монда, нав гирифта мотори 2 пешакнаш 2.5. Адресон қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Дӯстони азиз, рақамҳои расмӣ, рақамҳои ватсапшонаем. Хоб кадомтон ки мехарем маърумат занг занен ва али шавмашо ба ягон Opel Caravan кади документош бучтага соити сервиси хаи мошино комфорт яй. Фақат ки матоша заводи кадан кунасен қадар кор 13000 маърумат кадом ки мехарем срочна занг зана беҳуда негад, беҳуда норад фақат харидори конкретна. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Дӯстони азиз, гурзавои газел ҳастае ки газели боркаш ҳастае, соли боришаш 2005 солае. Абиё мотораш мегӯяд 406 инжектора, механика дӯстони азиз мошинча мегӯяд нахадвай. Мақсад ки хали газелои дуруш хали калонай барои борай. Ба фикри скаменка бзанем мешава ба фикри мухахтор маълумотча мегирен. Нархаш мегӯяд 28000 сомон ҳастае, боз муомила мешавад дӯстони азиз мошинча мегӯяд созае. Балонои мошин мегӯяд як 60-70% дӯстони азиз, хадавош мегӯяд соз ҳастае, документош мегӯяд бучдага ҳастае, мотор инжектор, коробка механика, ҳолаташ нахад 2005 сол дӯстони азиз. Қарор дорад дар шаҳри Турсунзода ва фурӯхта мешавад бо нархи 28 боз муомила дорад, яъне ки гурзавои газел ҳастае, яъне дурнуш барои бор кашидан. Маърумат шахсоне ки мехарем промои рақамҳои Россия ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Ягон саволтон бошад, ягон маълумотои зиёдӣ оиди газел занг занед ба шумо фаҳмода мекунам ва арзонам мекунам. Мегзарем ба панҷум скутери фурӯшӣ. Дӯстони азиз, як скутери фурӯшӣ ҳастае ки срочнае, ҳолаташ мегӯяд беҳтарина айҷош саводида мешавад, ҳамаи намуд комплект кати. Нархаш мегӯяд 4200 сомон ҳастае, боз мегӯяд арзон мекунем, сайсен мегӯяд навай. Скутери фурӯшӣ дӯстони азиз навай қарор дорад дар ноҳияи Рашт. Нархаш 4200 сомон ҳастае, боз мегӯяд ягон сум муомила мекунем. Промои нами рақамҳои мегафони ҳисобшуда дар рақамҳошон занед WhatsApp пасаб надорад, промои рақамҳош кор мекунад. Кадоме ки скутер мехарад ай ноҳияи Рашт, ина 4200 сомон боз муомила дорад мегӯяд навай маърумат сайсени идеалне. Бо муомила савдо мешавад. Ина мақсад ки бе расход, бе чиз, ина маърумат занг занед скутерчара харед. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Toyota Camry 2. Соли боришаш 2008 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензине, мотораш 2.4 литрае, коробкаш автомате, ҳолати мошин ба дорон беҳтаринае. Мошин мегӯяд дӯстони азиз, мошинча мегӯяд созае, мотораш соз, балон мегӯяд 70-80%, мотор, коробка, хадавои 100%. Маълумоту иловагӣ мегӯяд тариқи телефон, дискокои фаҳсо, номери транақи, балон, ҳолати корӣ. Нархи мошина мегӯяд 80 та мегӯяд, бо арзон мекунем, хериdoч хеле калта сарафи надоштае, ина бо дар сурат нишон додагиае. Нархи мошини сумаки 80000 сомон ҳастае, боз муомила дорад, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. Маърумат дар шахсоне ки мехаред дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ рақамҳои мошин ҳастае, рақамҳои соҳибшон ҳастае, TCL, ҳамин рақамда занг занед, маълумотои пурра ва аниша худтон гиред. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае боадрон ки соли боришаш 1996. Сӯзишфурӯш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони аз мошин мегӯяд чиста барои одамои простоя, мегӯяд одамое ки мисол ки ҳам хеле мошина ҳай кардага, мошинча мегӯяд нахадовай. Ягонаш мегӯяд варид надорад дӯстони азиз, мақсад ки пломбош ҷоштае, аккумулятораш набастае. Хоб бахай боқӣ монда маълумотша худтон мегирен. Нархи мошина мегӯяд 13000 мегӯянд, бо ягон сум муомила мекунем. Мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Ина кадоме ки Daewoo Nexia мехарад бо нархи арзон ва хай дар сурат навсода дӯстони азиз, маърумат занг занед, маълумотча гирем. ва кадометон ки дар ҳамин навори мо наёфтед мошини маҳбубатона дар комментария мо нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим астае, мо дар видеои оянда гуфтагӯтона пешкаш мекунем. Лайкҳоро дӯстони азиз обязательно занед, лайка занед ва навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае боадрон ки срочнаи соли боришаш 1995, сӯзишфурӯш газ бензин, мотораш 1.8 литраи, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор мегӯяд соз, коробка соз дӯстони азиз, солаш мегӯяд 95 ҳастае. ҳуҷҷатҳои солона мегӯяд дорад, утилизатсия кардаги аст дӯстони азиз, электропакет дорад, хадавои мегӯяд соз, аккумулятори нав, хайрам хали чизо бо хай қатикати комплект мегӯяд запчаст, давкрат, кулуч, ҳам чизошам ҳастае. Нархи мошина мегӯяд дӯстони азиз мегӯяд 20000 мегӯем, дига арзонша нагуфтиянд ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 20 та 95 сол.
рақамошон ҳастай мегафон. Марамад ягон савол томоша занг занем. Баъд дӯстони азиз, кадом то ки агар мошини фурӯшӣ дорем, ягон хона, замин, квартира хоҳем ки дар канали мо фурӯш намонда реклама кардам, марамад дар рақамҳои болобуда 20 дар рӯй кунем, мо реклама мекунем. хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, зани навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Toyota Corolla 1 ҳастае ки светои сафед срочна. соли боришаш 2006 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензинаи мотори 1.5 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошина хая химчистка мекунем ба суръатҳои гирифтаги шавда номрош транзитае. нархи мошин мега 55 дӯстони азиз, бо хай мақсад ки арзон мешавад ва вариантҳои алишам бошон мегад пешкаш кунед, яъне ки алишам мешавад. мошин дар номи дағира нақш 55 та савдо дорад. ман дар рақамҳои мегафони ҳисобишон марама занг занем, маълумотои пурраша гирем. дӯстони азиз, боз ҳам мегӯям кадом то ки дар наёфтед мошини махколӣ, дар комментар нависед, мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастаи баъдрон ки светои сафедаи срочнае. соли боришаш 1998 сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. алишам мешавад ба ягон Opel Vectra ки Opel Sedan мегад бошон мегад вариант пешкаш кунем ва сумаки нархи Matiz 17 000 сомон ҳастае, боз арзон мешавад ва қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, яъне ки тарафи Калхозобод. дӯстони азиз, нархи мошин 17 000 боз муомила дорад. рақамош ҳаста мегафон, вариантҳои алиши Opel Vectra Sedan марамал пешкаш кунем. сумакида бо арзон мега соҳибшон мешавад срочнае. то қад дӯстони азиз, рақамҳои мегафони WhatsApp-ам дошта марамад нависем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи Sedan-ай, соли боришаш 1993. сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр коробка, механика хеле светои хокистаранг. дӯстони азиз, мошин мегад 4 та баллон мегад нав, аккумулятор нав, мотор дӯстони азиз соз модел, 4 чашка мегад заводской, бе варид, бе ягон чи. мошин мегад соза хайкалтар ягон мелич кордураву. нархи мошин 17 000 сомон ҳаста мегад, нархи ахирошай дига арзон мегад намешавад. мошин мегад бе варид, бе задагӣ, модел мегад дӯстони мотор, 4 баллон мегад нав, салонша тоза, ин хеле свето. баъзе ягон сарапина ягон чи дора, хай обши мелич ба фикри дар назари ман, як химчистка ягон чихоли простой мезанем. خب ماشین نرخش دوستان از 17,000 قرارداد در شهر دوشنبه، رقمش هست مگافون، نرخی اخیرش 17,000 موندیال. خیلی کدام تو که می‌خریم بو میتونین قطعی سوی باش معامله و یکی یگو چی گپ زنید. علیش نمیشه عموما دوستان عزیز و اخیری نرخ. کدامی که ماشین خرید در کامنتر نویسید ما پیشکش میکنیم. کدامی که میسود دوستان عزیز ماشین فروشه میتونه در رقم‌های بالابدا 20 تا روی کنیم و رکلام میکنیم. فقط خواهش کنم از اینکه شما دستگیری کنین، همین در کامنتر چی ماشینی که نویسید پیشکشتون میکنیم. این بود دوره اوزای ما تا ویدیو آینده.